لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. ассалому алайкум тамошобинони азиз, умедворам ҳамагитон хуб ҳастен. хубии шумо орзуи ҳамешагии ман аст. тамошобинони азиз, влоги имрӯзамон аз анами қаламфурту болгарии зелин сар мекунем. қаламфуртро ай тоҷикистон ба ман рӯй кард хоҳарам ба дасти очам тоҷикистон рафта кидам, баъдан агаро чон бигем ама қаламфуртро рӯй када баъзи қаламфуртро мебурорем бигем маҳкамшон мекунем банкада. болгариёша боша амиҷа ай Москва ай бозор гирифтемша. ҳама чизоша манам хешута тайёршон кардам. камтар мурҷи кулларам меандозем. баъзи ҳамаша хушрӯ карда мистаровка мебурорем. дарҷа боша тамошобинони азиз, бо усма мада ай тоҷикистон рӯй кардан. иям ай ҳавлиш хоҳарам рӯй кард. агаро чон бигем усма қаламфуртам хе чиза агаро ти хочон рӯй кардам. усмаора мемонем камтар пучала меша, баъдан об карда дар қошумон мемонем. дӯстони азиз, ман я 2 сол пеш бигем усма кашидагӣ будам. ам вақтам очам тоҷикистон рафта будан омадан шонда оварда будан усма ай ҳавли хоҳарам. дар қошум мондагӣ будам, баъзи ёрам об кунем қошода мемонем усмаошон хушрӯ аст, бисёри хушрӯ мегирад. ман чӣ қадar аз мебинам усмара, барои аввал кайки биён мегум баъда усма биёрем. ай тоҷикистон бисёр чизо оварда будан, ман бисёрша бай накардам, сиёнка накардам. аёдам биромада боз ёрак вақти тайёр кардан ки буд, барои ҳамин сиёнкашон кардам. кулчаҳои тоҷикӣ овардам бигем, хамтриши, тандирӣ. баъдан хай чанда куртои паладной када овардочам, як 5-6 та. бихел бисёр чизо хай савғотӣ. хулоса баёша сиёнка накардам. қаламфуртора намихе карда ҳамаша гузаронем ай мистаровка. қайти бигем болгарӣ, зелин, баъдан вай чеснок камтарак буд хонада, амора дохтумша. баъданам хел ҷӯшондем дар болаи плита. дар дурӯши чироған ягон чӣ надохтем, хича тоқта камтар намак кардему ҷӯшондем. банкора ма паритсашон кардам, даҳнакош қати боз да банко пур карда маҳкам карда мемонем. беҳад тез шудагӣ, яъне ки қаламфуртошон ҳам тезе ки будиян хонадам причатки набудем. ма дастомда хали пакет пушонда ба вай кардамша, бировардам бигем қаламфуртора. ҳам хе тайёр шуд тамошобинони азиз. қаламфурто беҳад хали бушан фасон омад, ба маззаҳаки хушрӯвӣ диштов. хай ягон вақт манту да вай мекунӣ истифода мебарӣ. пирашки ҳам хел чизода нағзайда соус тайёр карда вай мекунишона истифода мебарӣ ҳамин хӯрокода. даиҷа боша тамошобинони азиз, хӯроки абед тайёр кардастам. хел камтар гӯшта майда кардем, рӯған гарм шуд, баъдан андохтемша. баъд гириби, пиёз, баъд сабзии зард. ман сабзия чӣ нағз мебинам, дар ошам мехонам сер сабзӣ бошад. бози хел сабзӣ хӯрдан омад бигем, баъд ҳамин хӯрок монам сабзӣ хуш кардем бигем. хел сабзию пиёз ҳама чизора хуш карда бироншон мекунем. баъдан бигем ба алои паст даҳанша пӯшида мемонем, худаш мулоимак шуда хушрӯ шуда мепазад. сабзиша мемонем ки тамошобинони азиз. пиёз қати хушрак бирён шуд, баъдан сабзия мемонем. сабзиам камтар ки бирён шуда, баъдан ахирон бигем гирибия мемонем. гириби дарав тайёр мешавад, сабзи камтар дертар. то хӯрокмон тайёр шудана тамошобинони азиз, рӯи дастархона соз мекунем. ҳама чизро рӯи дастархонда мемонем хушрӯ карда. камтарак салат мекунем, зелин майда мекунем. баъдан хӯрокмон тайёр шуд, хӯрокам ба рӯи дастархона мебарем. ман камтар вай кардам, дастархона камтар соз кардам, хушрӯ карда мондум. гирибия андохтем, намхел араваш карда мондум, даҳанша мепӯшонем, камтар дам мехӯрад. хӯрокмон тайёр меша, ба рӯи дастархона мебарем тамошобинони азиз. влога то охирша тамошо кунед дӯстони азиз. дастгирия фаромӯш накунед. аз шумо фақат як дастгирӣ. влоги имрӯза влоги хӯрок тайёр кардан меша тамошобинони азиз. то охирша фақат хӯрок тайёр кардану влоги хонагӣ бигем. рӯзи дароз ҳамин дуруни вайда ошхонада бигем, фақат хӯрок тайёр кардану ҳамихел. то охирша тамошо кунем. боварӣ дорам ба шумо писанд меяд влог. чанд қабут влог накардагӣ будам, қариби 1-2 моҳ шуда буд ки ман влог кардагӣ набудам. духтарам набуд, тоҷикистонда буд, хушм намедод бигем сиёнка кардану вай карданда. каникул ки будак ва я тоҷикистон рӯй кардем. баъдан вай ки омад, боина влогома сар кардам. влогои нав насиб карда боша иншолло. мепартам тамошо кунем. хӯроки мо тайёр шуд дӯстони азиз. ана ҳамин хел омадак. ба мо иштиёи таом, кадоме хӯрдаста ба вайо ҳам иштиёи таом. хайр тамошобинони азиз, влоги имрӯзаро дар ҳаминҷа ба охир мерасонем. аз ҳамагитон миннатдорам барои дастгириҳо, барои суханҳои хуб. шумо ҳастем ки канали мо пеш меравад.
تا در پناه خدا باشین مردم خوبی مسلمانی روی دنیا. با ویدیوهای آینده خداوند همگیتان نگهبان باشد.